амалҳои хайри нобиғаи футбол Криштиану Роналдуро мо борҳо дар сомонаҳои интернетӣ хондаву шунидаем, ки ӯ чӣ тавр ба ниёзмандону маъюбон дасти ёрӣ дароз мекунад. Имрӯзҳо қариб тамоми сокинони сайёра дар мавриди як амали хайри Криштиану Роналду ҳарф мезананд ва тамоми расонаҳои иттилоотии ҷаҳон дар ин хусус менависанд. хабар чунин аст: гӯё ҳамлавари португалӣ Ювентус Криштиану Роналду ҳамаи меҳмонхонаҳои шахсии худро дар Португалия ба беморхона табдил дода, ҳангоми хуруҷи коронавирус онҳо дар ихтиёри мардум қарор доранд. аммо якчанд расонаҳои дигар бар он назаранд, ки хабарҳо дар мавриде ки ҳамлавари Ювентус Криштиану Роналду меҳмонхонаҳояшро дар Португалия табдили беморхона кардааст, эътимодбахш ба ҳисоб намераванд. ба ин ҷузъиёт журналисти маъруфи Белгия Кристоф Террор аҳамияти ҷиддӣ додааст. ӯ мегӯяд айни ҳол маълумот дар хусуси табдилдиҳии меҳмонхонаҳои Роналду ба бемористон исботи ҳақиқӣ надоранд. асосан ин хабарро сомонаи испании Марка нашр кард, ки бино ба иттилои Ла Републикаи Итолиёвӣ, Марка маълумотҳои дар хусуси амалҳои ин португалии 35-соларо бидуни ягон асос аз сомонааш тоза кардааст. яъне инҳо танҳо овоза буданду халос. ана ба ин амали Бануччи чӣ мегӯед? сомонаҳо хабар медиҳанд, ки муҳофизатгари тими Ювентуси шаҳри Турин Леонардо Бануччи барои нобуд кардани коронавирус 120,000 евро харҷ намуд. барселона Лаутаро Мартинесро аз Гризман боло донист. бошгоҳи Барселона омода аст, ки ба бозингари дастаи Интер Лаутаро Мартинес қарордод бандад. тибқи иттилои сомонаҳо, бошгоҳи Барселона мехоҳад бар ивази Мартинес ба дастаи Интер 17 миллион евро ва Антуан Гризманро, ки дар трансфери тобистонаи соли 2019 бо маблағи 120 миллион евро аз дастаи Атлетико харидорӣ карда буд, диҳад. Лаутаро Мартинес ҷойгузини Суарес дар дастаи каталонӣ ба ҳисоб хоҳад рафт. Мартинеси 22-сола аз дастаи Расинги Аргентина соли 2018 ба дастаи Интери шаҳри Милан гузариш карда буд.